ба диққати шаҳрвандон расонида мешавад ки дар маҳаллаи якум ошёнаи якуми тарабхонаи муждаи васл рӯҳшинос доктор маҳмуд кабирӣ табобати бемориҳои гуногунро бароҳ мондааст. доктор маҳмуд кабирӣ аъзои ассотсиатсияи байналмилалии суфизм, парапсихологҳои Русия, асосгузори неосуфизми илмӣ ва фарҳанги тиб бо радиобарнома бо назораи исми худо, бо иттилоот, нерӯ, таҳлили равонии услуби шарқӣ, бо ҷарроҳии рӯҳӣ ва бо машқҳои рӯҳи соликӣ. доктор маҳмуд кабирӣ имкон дорад ки ташхиси дуруст монда қариб ҳама намуди бемориҳоро бо амри худои меҳрубон шифо бахшад. Ташхис аз пурсиши таҳлилии аъзои организми одам иборат аст. ман қариб 1 сол бозам почадар будам, гашта наметонистам. баъд аз сеанса тамошо кардам дар телевизия омадаги ман имрӯз 7 рӯз шуд. худо ба шукр саҳат саломат нағз мана пиёда якум мерам мебиём ҳозир. ман як қадам ба гашта наметонистам. шукр худо ба шукр нағз ҳозир. дар зарфи 15 соли фаъолияти доктор кабирӣ 870 000 нафар беморон муроҷиат карданд ки 80% онҳо шифо ёфтанд. табобат новобаста аз донистани забонҳои тоҷикӣ, русӣ, ӯзбекӣ сурат мегирад. дар рафти табобат сӯзанпизишкӣ, гиёҳшифоӣ, парҳезшифоӣ, тибби динӣ ва дорушифоӣ гузаронида мешавад. амнияти ҷумҳурии мо имконият додааст ки дигар намуди тиб инкишоф ёбад, аз он ҷумла тибби равонӣ. биёед бо мо ҳамроҳ сайри боғи саломатӣ кунем. агар шуморо ягон намуди беморӣ азият диҳад, пас ба доктор маҳмуд кабирӣ муроҷиат намоед.